Assalomu alaykum do'stoni aziz, in man ҳастам доктор Behruz. Ҳамеша тансиҳату хонобод бошед. Ҳамин канале ки дидӣ бадро подписаться кун. Чуноне ки мо гуфтагӣ будем ки клиника мекушем ё ки ҷои худо мекушем, ҷои мо кушодагӣ аст. Марамат касоне ки бемор ҳастед, бемор мешавед ва медонем ки дар шаҳри Москва ва меред дар дигар мақсад больницо ё ки клиникаҳо меред, тобатоту қимат аст. Ман бовар дорам ки қимат аст. Лекин инҷа ман кушодагӣ ҳастам, метавонед ки касе ки давление паст мешавад ё ки баланд мешавад ё ки гурда дард ё ки бемории дарунӣ дорӣ ё ки берунӣ дорӣ, умуман кадом беморие ки ҳаст нест, метавонед ба мо муроҷиат кунед. Тобатҳои мо ай 5 рӯз то 10 рӯз, мисол 7 рӯз 10 рӯз ҳам тобат мекунем бо нархҳои арзон, ки бо нархи Тоҷикистон баред тобат мекунем. Ва массажи профессионалӣ ки массажи ки мақсад ҳам полностью профессионал массаж мекунам. Миён, мушакҳо, тамом чихеле ки фора. Барои харобшавӣ массаж. Кадоме ки мехоҳӣ хароб шудан нагӯ массаж мекунем. Мақсад бочка мегӯед шумо, бочка терапия. Ин бочка терапия мақсад як рӯз шумо меред барои юнмай. Не, мо мақсад бочкаро мемонем 5 рӯз, 7 рӯз тобат аст. Барои беморие ки простатит, барои бемории хунукзадаи гурда инивай мисол тобат мекунем. Чуноне ки шумо инро дидастед, мақсад нишон дед. Ин шкафамо рост кардастем, омадастед да камера. Чу ира мо соз кардастем, хак шароитамо ха соз нестаю. Иншоалло ки инҷо прокури барои дорумон мешавад. Инҷа д тайга мешавад барои массаж. Ҳиҷомаро мекунем. Ҳиҷомаро бародари азиз ногуфта намонад ки агар шумо дар ҳолате ки беморӣ доред, бемории мақсад гузаранда ё ки бемории суръатӣ доред, мо ҳиҷома намекунем. Мисол аввал анамнез сабрат мекунем, мисол шикоятотонам, мисол беморӣ доштед ё ки пеш чизе ки буд, мисол вобаста ба анамнези шумо, баъд мисол ҳиҷома мекунем. Ҳиҷомаи мо арзон аст, массажмонам арзон аст, тобатумонам арзон аст. Марамат бидуред, илтимос подписаться кунед, видеоро поделиться кунед ва ҳар хел гапҳо шумо аҳамият надед. Ина ман касоне ки мақсад мехоҳед ки ба ман муроҷиат кардан ё ки ба ман мақсад суҳбат кардан, одам вақте ки дар пеш бини суҳбат кунед, оқибат мефаҳмед. Айхи дур ҳар хел гапҳои қабеҳ дар комментариҳо нанависед. Ман кӯшиш кардаастам ки шуморо дастгирӣ кунам. Шумо мебинед ман ягон шароитам соз нестам. Ман гуфтам метавонам. Хай шояд ки ягон одами хайрхоҳ пайдо шавад ки мақсад бигӯяд ки доктор биё дастгирӣ кунем аппаратура. Иншоалло ин хеле мӯъҷизаҳо аз тарафи худованд ҳаст. Парвардигоро мо бовар дорем, мешавад хеле мӯъҷизаҳо. Дар комментариҳо гапҳои қабеҳ нанависед. Ҳар як сухане ки ман мегӯм бояд шумо ғанимат бидонед, бояд шумо дастгирӣ кунед. Мо тоҷикем, бо тоҷик будану фарқ мекунем, шумо дастгирӣ кунед. ҳар як подписчики хидмат ҳамчун бародар медонам, бидонед подписаться кунед. Дар оянда иншоалло вақте ки ман камтарак корбон ки пеш рафт, иншоалло шуморо хуб дастгирӣ мекунам ки шумо аз ман бениҳоят миннатдор мешавед. Шояд ҳар хел гапҳо шавад нисбати ман ба ҳар хел гапҳо аҳамият дода нашавад. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, тансиҳати хонобод бошед. Бидонед каналро дастгирӣ кунед. Уҷа аллакай мо соҳиби 5000 подписчик шудем. Иншоалло рӯзе кунем ки мақсад мо 100,000 я 150,000. Фақат мо тобат мекунем бо нархҳои арзон, нархҳои Тоҷикистон ки мақсад 10 сум 20 сум хел буд ку. Мисол тобатҳо ям хеле. То хоб меред тобат мекунем. Ё система дору уколтон мегирем меред. Ман худам лично ман худам ёрдамтон мекунам. На биёед мақсад хоб меред 6 рӯз 7 рӯз ҳамаша ман мисоли нархе мемонам ки арзон бошад. Ва дар бораи оператсияҳо шумо мегӯед, оператсияҳоро ман кӯшиш мекунам ки оператсияҳоро арзонтар кунам ки мақсад вақте ки омади шуморо мо оператсия кардем, оператсияҳо арзон бошад. Кадом бародаре ки бо ман ҳамкорӣ кардани аст, дастгирӣ кардани оиди мисол канали реклама дастгирӣ кунед, иншоалло манам дастгиритон мекунам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, тансиҳату хонобод бошед.